ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз студияи марказии телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо ҳамрази абдулмаҷид. пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе ба яке аз марказҳои муҳими варзиши байналмилалӣ табдил ёфтааст. 1 май дар қасри теннис ва маҷмӯи варзишҳои обӣ мусобиқаи байналмилалии ҷудо душанбе гранд слам 2026 расман оғоз гардид. дар ин чорабинӣ сатҳи баланд беҳтарин варзишгарои ҷаҳон ҷамъ омада барои ба даст овардани унвонҳои ифтихорӣ байни ҳам рақобат менамоянд. мусобиқаи мазкур бо иштироки васеъи дӯстдорони варзиш баргузор гардида мақоми Тоҷикистонро дар арсаи варзиши ҷаҳонӣ боз ҳам таҳким мебахшад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри зебои Душанбе дар қасри теннис ва маҷмӯи варзишҳои обии пойтахт севимин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба кушишни тарзи дудо тосқулои бузург 2026 баргузор гардид. дар мусобиқа 240 нафар варзишгар ки 142 мард ва 98 зонро ташкил мекунад аз 34 мамлакати ҷаҳон намояндагӣ доранд. дар мусобиқа чандин ҳазор мухлисон аз бештари шаҳру ноҳияи мамлакат ташриф оварда аз варзишгарони Тоҷикистон дастгирӣ мекунанд. дар рӯзи якуми мусобиқа варзишгарон аз рӯи 5 вазн байни мардон дар вазнҳои 60-66 кг ва байни бонувон дар вазнҳои 48, 52 ва 57 кг озмоиҳо баргузор гардиданд. дар вазни то 60 кг байни мардон Лоиқ Қутбиддинов нисбат ба дигар варзишгарони тоҷик дар ин вазн ҳунари хуб нишон дода, Қутбиддинов дар даври якум озод буд. дар даври дуюми мусобиқа бар варзишгари Муғулистон суҳбат Боймасурен ғалаба карда ба даври навбатӣ рохат гирифт. вале дар сабқати асосӣ барои ба финал баромадан аз варзишгари рус Аюб Белиев мағлуб шуда ба сабқати тасолобахш рафт. Лоиқ Қутбиддинов дар сабқат барои медали биринҷӣ бар Мекси Меррен аз Фаронса ғалаба карда баландаи медали биринҷи грандслами Душанбе гардид. дар вазни то 66 кг Эмомалӣ Нуралӣ байни варзишгарони тоҷик аз худ маҳорату малакаи баланди варзишӣ, далерию ҷасорату мардонагӣ нишон дода бар ҳамаи ҳарифонаш пес аз муҳлат ғалабаи соф ба даст оварда чемпиони мусобиқа гардид. Нуралӣ Эмомалӣ дар даври аввал озод буд. дар роҳ ба финал бар Дилшодбек Баротови 28 сола аз ҷумҳурии Ӯзбекистон дар 4 дақиқа бо имтиёзи Вазари ғалаба карда ба даври сеюм рохат гирифт. дар даври чорякфиналӣ Эмомалӣ Нуралӣ бо имтиёзи Вазари Ислом Раҳимовро аз ҷумҳурии Озарбойҷон шикаст дода аз гурӯҳаш баромад. сипас дар сабқати асосӣ барои ба финал баромадан бар варзишгари рус Ковес Немецкий бо имтиёзи Вазари пеш аз муҳлат ғалаба карда ба финал баромад. дар сабқати финалӣ варзишгари тоҷик бо Азизбек Ортихов аз ҷумҳурии Ӯзбекистон вориди рақобат шуданд. Эмомалӣ Нуралӣ аз худ маҳорати баланди техникию тактикӣ, ҷасорату мардонагӣ нишон дода ба қулаи баландтарини варзиши ҷаҳон роҳ ёфта ғалабаи соф ба даст оварда чемпиони тосқулои бузурги Душанбе 2026 гардид. ба шарофати ин натиҷаи ӯ суруди миллӣ садо дода парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон парафшон гардид. ба ғолибон ва ҷоизадорон маблағи умумии ҷоиза 154 000 евроро ташкил медиҳад. ғолибон дар ҳар вазн 7 вазн байни мардон, 7 вазн байни занон бо 5 000 евро, барандагони медали нуқла бо 3 000 евро ва соҳибони медали биринҷӣ бо 1500 евро сарфароз гардонда мешаванд. мусобиқа боз ду рӯзи дигар дар вазни 73, 81, 90, 100 ва ҷамъи 100 кг баргузор мегарданд. дар доираи омодагиҳо ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои созандагию бунёдкорӣ дар шаҳру ноҳияҳо вусъати тоза касб намудааст. бо саҳми соҳибкорону сокинони ватандӯст дар шаҳри Турсунзода сохтмони як қатор иншооти ҷашнӣ аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ, марказҳои хизматрасонӣ, роҳҳо, майдончаҳои варзишӣ ва боғҳои фарҳангӣ идома дорад.
дар шаҳри турсунзода корҳои созандагӣ ву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома доранд. Дар доираи нақшаи чорабиниҳои ҷашни сохтмони як қатори иншооти иҷтимоӣ, маъмурӣ ва хизматрасонӣ вусъат ёфта, сокинону соҳибкорони маҳаллӣ низ дар ободонии шаҳр саҳми фаъол мегузоранд. Айни замон дар ҳудуди шаҳр ва ҷамоатҳои деҳот бунёди муассисаҳои таълимӣ, марказҳои хизматрасонӣ, роҳҳо ва дигар иншооти муҳими иҷтимоӣ ҷараён дошта, масъулин барои саривақт ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ тадбирҳои зарурӣ меандешанд. дар заминаи биноҳои якошона, дуошона, марказҳои хизматрасонӣ, биноҳои баландошонаи изқоматӣ ва дар ошонаи якум ва дуюми он марказҳои савдо, хизматрасонӣ, тандурустӣ дар назар гирифта шудааст, ки барои зебо гардонидани симои шаҳри Турсунзода нақши муҳимро мебозанд. ҳадафи асосии ин иқдомҳо беҳтар намудани шароити зиндагии сокинон, рушди инфрасохтори шаҳр ва дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ мебошад. тибқи иттилои масъулин, дар доираи ин ҷашн 459 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки то имрӯз 95% корҳо иҷро гардида, дар боқимондаи иншоот корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. аз иншооти ба нақша гирифта шуда 72 иншоот ба соҳаи маориф равона гардидааст. имрӯзҳо дар ҷамоатҳои деҳот сохтмони муассисаҳои нави таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ бо иқдоми соҳибкорон ва аҳолии деҳот ҷараён дорад. сокинон аз корҳои ободониву созандагӣ истиқбол намуда, барои пешрафту шукуфоии диёр омодагии ҳамаҷониба мебинанд. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода таъкид менамоянд, ки корҳои созандагӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ минбаъд низ идома ёфта, барои ободу зебо гардидани шаҳр тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар шаҳри Конибодом ҷиҳати аз худкунии заминҳои бекорхобида ва ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани онҳо тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешаванд. бо ҷалби деҳқонон ва соҳибкорон инчунин истифодаи таҷрибаҳои муосир майдонҳои зиёди замин, ки солҳои тӯлонӣ аз истифода берун монда буданд, имрӯз ба манбаи ҳосили фаровон табдил ёфта истоданд. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти истифодаи самараноки замин ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида, ташкили боғҳои интенсивӣ ва зиёд намудани ҷойҳои корӣ дар шаҳри Конибодом 748 гектар заминҳои солҳои тӯлонӣ бекорхобидаи мавзеъ Туқай дубора ба гардиши кишоварзӣ ворид карда мешаванд. заминҳо дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти Пулодон ва Фирӯзоба ҷойгир буда барои парвариши намудҳои гуногуни зироат мусоид арзёбӣ мешаванд. дар асоси нақши кишт 283 гектар барои пахта, 200 гектар барои шоливу полизиҳо ва қисми боқимонда барои зироатҳои ғалладона ҷудо шудааст. дар минтақаҳои Туқай қариб атрофи 470-75 гектар заминҳо бекорхобида буд. ин заминҳо марҳила ба марҳила ба кишт дароварда шавад. мана имрӯз мо дар ҷамоати деҳоти Пулотон дар ҷамъияти савоми инҷом боҳиматро ки ҳузур дорем, дар инҷо сар кара кишти пунбадона бо намуди инноватсиони нав бо тухми пошаги 70 сантиметра киш карда шуд. ҳозир ҷамъияти савоми инҷом боҳиматро бо ин роҳ қариби ки 50 гектар киш кардан дар ҳамин зони тоқаи мо марҳила ба марҳила ҳозир бо вайҳон замина тайёр кардан бо 50 гектари дигар киш мекунанд. ин заминҳо чандин сол шудгор гузаронда нашудагӣ буд, ҳозир шудгорроша гузаронда ин кишта тайёр кардем. марҳила ба марҳила ҳамин ваё заминҳо ҳамаш ба киш тайёр мешавад. аз худкунии заминҳо омили муҳим дар афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ ба ҳисоб меравад. бо ҳамин ҳадаф масъулон ва хоҷагидорон тасмим гирифтанд, ки заминҳои мазкурро мақсаднок истифода намоянд. бино ба иттилои масъулин 450 гектари заминҳои бекорхобидаи ба гардиши кишоварзӣ ворид шуда тавассути пойгоҳҳои обкашӣ ва 298 гектараш аз ҳисоби канали калони Фарғона бо оби полизӣ таъмин
тамин мегардад. бо аз худкунии заминҳои бекорхобида ва беҳтар намудани ҳолати обёрӣ масъулон ва кишоварзони шаҳри Конибодом кӯшиш доранд ки соли ҷорӣ ба натиҷаҳои назарраси истеҳсолӣ ноил гарданд. дар шароити кунунӣ бояд ҳар порча замин самаранок истифода гардида татбиқи чунин лоиҳаҳо ба таъмини амнияти озуқаворӣ ва рушди иқтисодиёт мусоидат мекунад. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Конибодом, ахбор. идомаи барнома имсол кирмакпарварони ноҳияи Дӯстӣ аз аввалинҳо шуда наздики 2 тонна пила истеҳсол намуданд. айни замон ҷамъоварии ин ашёи хомиватанӣ дар хоҷагиҳои кирмакпарварии ноҳия ба маром идома дошта, хоҷагидорон талош менамоянд ки ҳар чӣ зудтар нақшаи дурнаморо иҷро намоянд. шарҳи ҳамкорони мо дар ин хусус. дар ноҳияи Дӯстӣ чун дигар бахшҳои кори хоҷагидорӣ сокинон ба рушди кирмакпарварӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. Кирмакпарварӣ яке аз шуғулҳои деринаи мардуми тоҷик ба шумор рафта, ба истеҳсоли ин ашёи хом ҳамасола дар мамлакат тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. фароҳам будани шароит дар ин самт сокинонро имкон медиҳад ки ҳамасола истеҳсоли пиларо афзун намоянд. айни замон маъракаи пиласупорӣ дар ноҳияи Дӯстӣ оғоз шуда, ҳамарӯза кирмакпарварон маҳсули дастранҷашонро ба нуқтаи қабул ворид менамоянд. кирмакпарварони ноҳия бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ва обу ҳавои мусоид дар миқёси вилояти Хатлон аввалин шуда супоридани пиларо ба нуқтаҳои қабул шурӯъ намуданд. пилаҳои аввалина мо қабул кардем, бурдем дар вилоят 1 тонну қариб 200 кило супоридем. ман ҳозир бо омодагӣ пила дар инҷа қабуле ки мо кардем, ина мошин бо қариб пур шудааст, қариб ки 1 тонну 400 килои дига инҷа мешавад. خلاصه حاضر ما اینا در 2 سری جواب 2 تن زیادتر پلاس 2.5 تن پلاس زیادتر استحصال کردیم. اینک هفته دوم است که خوجگیداران از گرد و اطراف ناحیه پیله استحصال نمودهشان را به نقطه قبول آورده تا امروز از 1.5 تا 2 تن پیله را جمع آوری و به نقطه های قبول سپردند. در ناحیه طبق نقشه زیاده از 600 قوطی تخمی کیرمک به ساکنان دسترس گردیده. در نتیجه خوب به راه ماندن پرورش آن امروزها حاصل خوشصفت و دلخواه به دست آورده و کارخانه قبول جمعیت سهامی کشوده پله توجیک در ناحیه دوستی سپریده ایستادند. واسه نماندن تو زورها شنودن نهالی تو در قدقدی راه آنها را برای خوردن کرمک اگر چند قدری که ما زیاد کنیم البته این با فایده کار است، با فایده همه زیاد کردن استحصال پله در هر یک شهر ناحیه‌های همه جمهوری بگردد. طور مسئولین اطلاع دادند همساله برای سری وقت و با صفت اجرا نمودن دورنمای استحصال پله ساکنان با اشیا و لوازمات ضروری پرورش کرمک تامین کرده شده. دسترنج آنها با نرخ دلخواه پرداخت کرده می شود. همین است که ساکنان ناحیه برای رواج بخشیدن سمت کرمک پروری هوسمندی زیاد داشته با گرفتن حاصل بلند در تامین کارخانه‌های صنعتی با اشیاء خام سهمی مناسب می‌گذارند. موضوع دیگر در ناحیه دانقره دور نهویوی آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من با اشتراک وسیع جوانان و نورسان صاحب استعداد و دوستداران صنعت و فرهنگ برگزار گردید. گزارش صلاح‌الدین نعمتزاده. дар ноҳияи данғара даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар фазои тантанавӣ бо иштироки васеи ҷавонону наврасони соҳибистеъдод ва дӯстдорони санъату фарҳанг дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. дар ин чорабинии муҳими фарҳангӣ зиёда аз 200 нафар довталаб аз ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ва ташкилоту муассисаҳои ноҳия иштирок намуда маҳорати худро аз рӯи номинатсияҳои гуногун аз ҷумла рассомӣ, сарояндагӣ ва навозандагӣ манзури ҳайати ҳакамон гардониданд. мақсади асосии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ин дарёфти чеҳраҳои нави санъати миллии тоҷик мебошад. аз ҷумла санъати сарояндагӣ, навозандагӣ, бастакорӣ, санъати тасвирӣ, дизайни мӯд, дизайни дохили бино ва беруни бино. озмуни мазкур замина мегузорад барои рушди муассисаҳои соҳаи фарҳангӣ
ва баланд бардоштани маънавияти фарҳангию таърихии миллат. ҳар як иштирокчӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ, муҳаббат ба фарҳанги миллӣ ва маҳорату истеъдоди хоси худ баромад намуда таваҷҷӯҳи аҳли нишаст ва ҳайати доваронро ба худ ҷалб сохт. иштирокчиён бо иҷрои суруду оҳангҳои ватандӯстона, таронаҳои миллӣ ва навозиши асбобҳои мусиқии мардумӣ собит намуданд, ки санъати тоҷик дар миёни насли ҷавон ҷойгоҳи хоса дошта, онҳо барои идомаи анъанаҳои пурғановати фарҳанги миллӣ талош доранд. маврид ба зикр аст, ки таваҷҷӯҳи ҷавонон байни озмун бисёр хуб аст ва ҳар як иштирокчӣ аз худ маҳорати воло нишон дода истодааст, ки то ин ки рохат биёбад ба даври дуюми озмун ва аз тарафи ҳайати ҳакамон шаффофиёт ба инобат гирифта шуда ва беҳтаринҳо рохат меёбанд ба даври дуюм. маҳорати баланди касбӣ, омодагии ҷиддӣ ва ҳунари волои иштирокдорон нишон дод, ки ҷавонони ноҳияи Данғара дорои қобилияти назаррас буда метавонанд дар сатҳҳои болоӣ низ ноҳияи худро бо сарбаландӣ муаррифӣ намоянд. ман дар асари пешниҳод намудаи худ зебогии диёрамонро тасвир намудам ва боварӣ дорам, ки сазовори ҷои намоён мегардам. ҳайати ҳакамон ба фаъолияти ҳар як довталаб ба таври шаффоф, одилона ва бо риояи талаботи низомнома баҳо дода беҳтаринҳоро барои иштирок дар даври вилоятии озмун муайян намуданд. дар натиҷа аз шумораи умумии иштирокчиён 51 нафар бо нишон додани маҳорати баланд ба даври вилоятӣ рохат гирифтанд. қобили зикр аст, ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардида барои рушду нумӯи фарҳанг, санъат, эҳёи арзишҳои миллӣ ва дарёфти истеъдодҳои нав заминаи мусоид фароҳам овардааст. дар воқеъ роҳандозии чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ дар баробари баланд бардоштани маърифати фарҳангии ҷомеа, инчунин барои такмили маҳорати касбӣ, рушди қобилияти эҷодӣ ва тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстию худшиносии миллӣ саҳми арзишманд мегузоранд. Салоҳиддин Эъмадзода, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. дар шаҳри ваҳдат даври дуюми фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ як матову сад ранг баргузор гардид. ҳадафи фестивал озмун баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, тарғиби либоси миллӣ, аҷ гузоштан ба таъриху фарҳанг ва расму оини мардумӣ мебошад. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри ваҳдат бо иштироки доираи васеи занону духтарон, ҳунармандони чирадаст даври шаҳрии фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ як матову сад ранг баргузор гардид. аз ширкати фаъолонаи занону духтарон бармеояд, ки онҳо расму оин ва фарҳанги миллӣ ва аз бар намудани ҳунарҳои гузаштаи тоҷикро гиромӣ медоранд. иброз гардид, ки фестивал озмун аз рӯи номинатсияҳои намоиши либосҳои қадимаи маҳал, либосҳои рӯзмарра, либосҳои маросимӣ ва идона, либосҳои расмӣ, беҳтарин либоси миллӣ атласу адрас, намоиши навъҳои гуногуни сузандӯзӣ, гулдӯзӣ, зардӯзӣ, шоҳӣ, атласу адрас, гулбасту алоча ва ресмонбофӣ, беҳтарин қаламкаш гузаронида мешавад. мақсади асосии баргузории фестивал озмун баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстию худшиносӣ, ифтихори миллӣ, тарғиби либоси зебои миллӣ, ҳамгироии минтақаҳои Тоҷикистон, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳанг, расму оинҳои милливу мардумӣ ва муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик ба ҳисоб меравад. маз дастгириҳои фарҳангпарваронаи сарвари давлат буд, ки имрӯз матои тоҷикро, либоси тоҷикро, чакани тоҷикро дар сатҳи ҷаҳонӣ мешиносанд. ҳар як тоҷики тоҷикистонӣ, алалхусус занони тоҷик, бояд фахр аз он дошта бошем, ки имрӯз чакани мо дар мероси ғайримоддии ЮНЕСКО дастгирии ҳамаҷониба ёфт ва имрӯз чакани тоҷикро ҳамчун як мероси таърихию фарҳангии миллати тоҷик дар сатҳи ҷаҳонӣ мешиносанд. баландбардоштани мақому манзалати либоси миллӣ ва суръату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли матоъҳои гуногуни ватанӣ яке аз ҳадафҳои дигари фестивали мазкур мебошад. баргузории фестивал озмун яке аз тадбирҳои гиромидошти арзишҳои асили фарҳанги миллӣ буда, ба тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, баланд бардоштани эътибори нақшу нигор, сузандӯзию чакандӯзӣ, зардӯзӣ ва матоъҳои миллӣ, намоиш додани ҳунари волои тарроҳону ҳунармандони ватанӣ, пешгирӣ аз бегонапарастӣ ва тақлидкорӣ равона гардидааст. фестивал озмун имкон медиҳад, ки паҳлӯҳои то ҳанӯз ба ҳамагон норавшани анъанаҳои миллӣ, ҳунари волои чакандӯзӣ ин ё он
محل صنعت اصیل گلدوزی، سوزاندوزی، طاقی‌دوزی و نوع‌های گوناگون نقش و نگار ملی احیا گردیده مورد استفاده قرار گیرند. محمد علی عبدالکریم، خیرالله خالمومینزاده، وحدت اخبار. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. برایتون بهترین خوشی و زندگی را تمنا داریم و با برنامه‌های تلویزیونی تاجیکستان بمانید. خیر.